ассалому алайкум дӯстони канали мо. Хеле шод ҳастам ки бо мо ҳастед ва ин лаҳзаҳо видеои моро тамошо карда истодаед. умед дорам ки тансиҳату хонаобод ҳастед. дӯстони азиз, дар имрӯзаи видео ман мехоҳам барои шумо анами хеле материалҳои паплинои вишивкадора нишон диҳам. И аллакай дигар гулош, дигар намудо. Агар ёд дошта бошед, дар видеои пештара паплинои дигархела, лавдоманиёи поповзадагии дигархела буд, вишивкадорои дигархела буд. Нархҳои 170 доштанд, 160 сомон буд, ҳар хела буд. Имрӯзаш боша 190 сомон нархи донаш то 240 сомон, 230 сомонай. ина марҳамат тамошо кунед, бинед. Агар каседа ки дар кор бошад, дар WhatsApp нависед, бо ма пурратар мефаҳмонам ки кадомаш чанд сумай чӣ хелай. ина марҳамат. Анаи вишивкадорора бинед 210 сомон. нархи 200 сомон и вишивкаш. ана бо инаи нош ҳастай. як либосаш 190 200. нархи донаша гуфтаистам. касоне ки мисол оптум харидан мехоҳанд ё ин ки бисёр мегиранд барои худшон аз 5 та боло, и аллакай нархи мисол оптум ҳисоб мекунанд, бо вай арзонтарай. нависед, ман мефаҳмонамтона. иҷада ҳам паплин астай, ҳам ламираж. ламиражҳои тобистона. рости ман намедонистам ина намуда ки ламираж меган, ана мехай блеск дора. ира ламираж мегуфтиянд. ман гумон мекардам инам паплинай ки и ламиражай. марҳамат, ина и лавдоманиёш ҳастай. чӣ хеле гуфтум, як либосшон 190 сомон, 180 сомон, бо ҳаст 170 сомонаш. хулас ки ҳар хела. ина бинед, касоне ки дӯст медоред ки лавдомании борик дошта боша, ина ҳастай. бисёрам хушрӯ. рангошонам бисёр рангои дилкаш, рангои баҳорӣ. як чиз дигар дӯстони азиз, ки ин навора ма аз 1/12 пажарка ба навор гирифтагием, 2 ряд. марҳамат, касоне ки мехоҳед омада хутон бинед. рӯ ба рӯи амин ряди амино қолинфурӯшҳо ҳастай. пеши широки ряда. агар хоҳед мустақилона омада харидорӣ кунед, касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед, марҳамат биёед, бо нарх наво кунед, чанд ҷоро бинед, пурсед, муқоиса намоед ва баъдан харидорӣ кунед. мақсади ман танҳо барои шумо нишон додани анамин нарху навош ва намудош аст. инаёра бинед, ҳар хелаян. чӣ хеле ки гуфтум, 190 сумаш ҳам ҳастай, 170 сумаш ҳам ҳастай. и вобаста ба санги дизайнерс ки доштанаш ё надоштанаш, ё ин ки вишивкаш, нархошон фарқ мекунад. ана ин намуда бинед, 180 сумаш ҳам ҳастай. ин нархҳо нархҳои донаян. хоҳишмандое ки бисёр мехоҳанд харидорӣ кардан, ёд дошта бошед ки ино бо арзон мешаванд. ана миноям хушрӯ, беҳад паплинои хушрӯ. 3 метраш 190 сомон. донада. бинед, бисёр вақт дар баъзе ҷойҳо мисол сангои оддӣ кати оро дода шудагиай, ё ин ки паплинаш тунуктарай, нархи ваё шояд ки 10 ё 20 сомон фарқ куна. ана ин намудо ҳастай дӯстони азиз. арабский шолк меган ба фикрам ина. нархҳои ино 350 сомонай ба фикрам дӯстони азиз. ҳамиша дар хотирам хушрӯ нест, вале наи тараф боша наи вишивкадоро 240 сомон. либосаш нархи донаш. бисёрам ранги хушрӯ дора. паплиншам ғафсай. байшам дизайншам зурай бинед. ами ранги якумаш беҳад хушрӯ рангай. касоне ки ҳамхе рангои нежнира нағз мебинанд, марҳамат тамошо кунед. ҳамаи ҳами вишивкаяй. 240 сомон як либосаш. нархи донада. оптумда бо арзон мешава. бори дигар такрор мекунам. як чиз дигар дӯстони азиз, бахшиши зиёд он нафароне ки мисол моро тамошо мекунед, бахшиши зиёд ки чанд рӯзи охир фақат материал ба навор гирифтагиам. иншааллоҳ ки бо дигар видеоям меша, ҳам мардона ва ҳам мебелу дигар чизо.
ана ин намуд паплинора пурсон шуда буданд ки паплинои чакҳанӣ ба мо ба навор гирифта нишон диҳед. марҳамат 150 сомон будай нархи донааш. нархи оптимуш бо арзон мешава. инаи 3 намуд 4 намудаш лавдоманиян бинед. ино ҳамаш вишивкаян, дар паплин вишивка задагияй. попов ё ин ки вишивка ам хелай. баъд ана инош боша лавдоманӣ нестанд, танҳо амхе гулан. гули чакан доранд. дар фасли баҳор мисол дар наврӯз агар хоҳед ина марҳамат бинед ҳам барои мисол абая духтан, ҳам барои куртаву почаи тоҷикӣ духтан беҳад хушрӯ мебиёяд аз анамин паплино. хоҳишмандо метавонед нависед. доставка дорем 150 сомон 3 метрш. барои кӯдакоям хушрӯвай мисол куртача духтанда. яна иҷа боша бо анами хел паплинои вишивкадор буда ин намуд бо тамоман дигар хелай. нархи инаш боша 195 сомонӣ. 195 сомон ана марҳамат. озибо дигар хел материалоям ҳастай ваям нишон метиҳем. агар маҳқул шуда боша метавонед суратоша гирифта ба хешу табор ба наздиконе ки дар инҷа ҳастанд дар Тоҷикистон равон кунед. онҳо ба шумо харидорӣ карда мисол мерасонанд. ана ин намудош бошад. намхе бархитай. анам ҷои гулош ҳамаш бархитай. тагиш боша чӣ меган итальянский шелк меган ира арабский шелк меган аниқтараш паплин боринай салқин мегира. инаи гулош боша бархитай. либоси и 300 сомон. нархи донашда 300 сомон будай. бисёр рангои хушрӯ дора. ҳар хела то охира озиба нишон метиҳем. агар маҳқултон шуда боша тамошо кунед. ҳамин наворе ки ман имрӯз ба шумо пешниҳод карда истодаам дӯстони азиз, аз якум дарвозаи корвон тарафи пажарка дуюм ряд ба навор гирифтагиям. ана марҳамат агар хоҳишманд бошед омада хитон бо аз наздик бинед. ана фиолетовиша бинед чӣ хушрӯ метова. ҳангоме ки бо курта мекунед аҷоиб бо намуд дигархе мешава. намудуш материалам бо вобаста ба анамун дузандаи шумо ки хушрӯ духта оротия. ана и паплинора бисёртар мепурсанд. и паплиноям ҳамин хелаи нархошон дӯстони азиз. нархи ино ҳамино чанд намуд доранд. на марҳамат 200 сомон 220 сомон 250 сомон. ҳамин вишивкадоро ҳар хелай. кадом намудаш ки дар корай метавонед ки нависед ва мо ба шумо равон мекунем. агар хоҳед ки доставка кунем. доставкаи мо ба Русия тариқи почта мешава ки дар муддати 1 моҳ аз 3 ҳафта то 1 моҳа рафта ба шумо мераса.